ширкати Asian Express терминал музокиротро барои оғози ҳаракати мусофирбарҳо аз Тоҷикистон ба қаламрави Узбекистон шурӯъ кардааст ва мехоҳад то тирамоҳи имсол сокинонро ба шаҳрҳои Тошканду Самарқанд ва Бухоро бибарад. масъулини ин ширкат дар зимн бо масъулони сафорати Узбекистон дар душанбе мулоқот анҷом дода мунтазири посухи расмии Тошканд ҳастанд. дар сафоратхонаи бародари Узбекистон будем. моро бениҳоят назд қабул карданд. дар нақшаҳо ҳаста ки оянда хатсайрои Ташкент ба Самарқанд Бухоро ояндада аз ҳамин автовокзали Азиэкспресс шаҳри Душанбе кушода шавад. дар сурати тасдиқи пешниҳоди ин ширкат аз ҷониби Узбекистон на фақат равоо, балки дарёфти виза ва ё раводиди сафар низ барои сокинон осон хоҳад шуд. тавофуқи ибтидоӣ ҳосил шудааст ки мусофирон дар терминали Asian Express терминал дар Душанбе барои сафар ба Узбекистон номнавис шуда нусхаи шиносномаи худро медиҳанд. сипас ба таври гурӯҳӣ ба онҳо визаи сафар дода мешавад. агар чунин пешниҳод тасдиқ гардад, арзиши сафар аз Душанбе ба шаҳрҳои Узбекистон ба маротиб арзон аз хадамоти ҳавопаймоӣ хоҳад буд. ҳозир дар шаҳри Душанбе бо хатсайри Душанбе Тошканд бо самолёт кушоданд, аммо мутаассифона хело нархаш қиматтар аст. хубтар мешуд ки бо автобусҳои Asian Express хатсайр рӯй мекарданд Душанбе Тошканд, қулайтар мешуд, ба мо ҳам хатсайр нақстар мешуд, тамошо карда мерафтем, арзонтар. дар моҳи гузашта ширкати ҳавоии Узбекистон ҳавои юлларӣ нахустин парвозҳои худро дар масири Тошканд Душанбе ва баръаксро шурӯъ кард. бояд ширкати тоҷикистонии Somon Air низ дар ин масир парвозҳои худро оғоз намояд, аммо мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки ҳоло ин бозор барои як ширкат кофист. сокинон аз нархи билети парвоз дар ин масир ки баъди 25 сол боз шуд ва $145 муқаррар шудааст, шадидан интиқод мекунанд. онҳо мегӯянд ки барои анҷоми парвози 45 дақиқаӣ ин арзиш ҳангуфт аст, аммо ҳам мақомот ва ҳам сокинон аз он хушҳоланд ки парвози ҳавопаймоҳо барқарор шуд ва ин як аломати нармиши равобит миёни ин ду кишвар аст. масъулони Asian Express терминал гуфтанд ки боз шудани роҳи мусофирбарҳо аз Тоҷикистон ба ҳудуди Узбекистон роҳ то Русияро низ наздиктар мекунад. ҳоли ҳозир ин ширкат ба чанд шаҳрҳои Русия ва Қазоқистон аз Душанбе мусофир мекашонад. мо Қазоқистон Алмата автобус хати. ман автобус хати мерам ки ҳам арзон меғалта, ҳам тамошо карда мерам. масалан агар ба самолёт мерафтед чӣ қадар сум? самолёт 1500 сомон. ба автобус чӣ? 600 сомон. дар 6 моҳи соли гузашта тавассути автобусҳои ширкати Asian Express терминал 2300 нафар ба шаҳрҳои Русия ва баръакс ба Тоҷикистон сафар карда, аз аввали соли ҷорӣ то ба 18 март 1630 мусофири тоҷик дар ин масир аз хадамоти ин ширкати мусофиркашонӣ истифода намудаанд.